Ассалому алайкум бародаро, салом ба тамоми ҳамватанони азиз ва подписчикони канали Автолайф. Рӯзи ҳар яки шуморо ба хайру шодӣ мегӯям. Дар ин навор якчанд мошинои беҳтарин аз мошинбозор омода кардам ва имрӯз барои шуморо пешкаш мегардонем. Навора то охира тамошо кунед, дастгирро фаромӯш намекунем. Ба шумо тамошои хуба хоҳон ҳастем. Саломат ва зинда бошед. Ассалому алайкум бародарҷон. Ин видео имрӯза иминой барои касалиҳои мардона ва занона мешам. Мана моҳи шарифи Рамазон дам да шумо скидка эълон мекунем барои хинеки васпалин простатит мардонагиро бақувват кардан, муҳлати ҳамхобара зиёд кардан. Бародарое ки бефарзанд танқисӣ мекашед, инчунин простатит, мужская сила ва цицит. Мана ин барои шахсоне ки дар вақти хобашон пешоб мекунанд, худашон хабардор намешаванд. Зан, мард ва кӯдакони хурдсол ҳам мумкин аст хӯрдан ва инчунин мана кучала ҳаст барои касалиҳои бронхит, туберкулёз, ревматизм, буғумдар, арабский орех барои бефарзандон ки танқисӣ мекашанд ва инчунин женский здоровье. Метавонед аз ширкати мо дастрас кунед. Lexus 570 бо хоҳиши бисёри бародаро маравад ам барои шумо аз соли 2014 ба объёми 57 ҳуҷҷат танировкаш солума. бо касои да мақбул мешавад номраи кара мемонам, занг бизанед бо барои шумо бештар маълумот метавон. Маравад салон шак тамошо кунед дар раҳпечатки. Автомат, люк ҳам дора. Обогрев лифт, автопилот, мултирул, старт-стоп, автомат, борткомпютер, климат-контрол, обогрев пешқафо, люк ҳам аст. Ҳама наворота дорад. Объеми мотораш 57. Панҷта камера. Нақша чанд сум мегӯяд? $40,000. номеро телефона бумонем. номеро телефона намедонам номероша. Чанда? 901 та буд. نسبیاک 99 26 69. خب زنگ بزنید اینو کانال افتادای صحبت کنیم با یک برای شما بیشتر معلومات میده با خریدار یعنی باشین با معامله دورات. خونه مرسدس کلاسیکا تماشا کنیم برادرو. ایش 2008 ساله. ساسیانی خوبش. کسایی که معقول میشن عمره اکر میمونم زنگ بزنید. یا کم برای شما پورا معلومات میده. روز ما یک سالن شما بگیرم. دارای الکترون. کاروبکش автомате. تا اون نورتاش کار میکنه. 115,000 پرابگ دارای واگونای. старт-стоп ҳамаш қоидавия. 2008 яка. 2008? О, лукам дора. нархиш ҳам 130,000 140,000 бо муомила ҳам дорам. номеро якара мемонам, занг бизанед қайтон муомилаи хубам мекунад. ҳам номеро то ҳам мегӯед ака. 900 09 99 11. оз як қафо ҳам мегирмш бародаро. тамошо кунед.
4 таванонуш навай. خب این یک زفیره ایگه بردارو 18600 ایش объёми дقتی 4 таванонуш навай. Ози ҳам айҷоша камера мекунем тамошо кунед. касоеда ки маъқул мешавад номро яка дар охири видео ҳаст. чухуло ҳамаш наванд. ҳозир як ай пешам мегиримаш ё вагона дар электропакет мултирул ҳаст, коробкаш механикай, навортош ҳамаш кор мекуна. потолок ҳам навай. ҳозир як ай пешам мегиримаш. ира нақша чанд гуфт ирака? иша 67000 сомониш бо муомилаам дорад. номро якара мемонам дар охири видео занг бизанед. ҳами балонуш ҳамаш қоидави навкагиян 4 тавалони навай. ина ҳамаи ҳуҷҷатош дар пеш ҳаст. номро якара мемонам занг бизанед. номро яка 987 به نمروش اینجا هستن هسته باز بیاین اینجا میمونش. نمروش 987 25 36 63 زنگ بزنیم بردارو. همین زفیره کدوم اونامی ده که معقول میشه اینومی کانال یافتورا زنگ بزنین ارزونم میشه. Lexus RX 350 бардоро хубинакта 2008 сола объёми семиним қати газ бензин 4 4 таванонуш навай. касоеда ки маъқул мешавад номро яка дар охири видео ҳаст. тамошо кунед. ҳуҷҷатош қати таъинировкаш то моҳи 11. ҳозир як санонушро мегирам. пружини салони бардоро дарои электрон обогрев дорад. монтирул ҳам ҳаст. коробкаш автомате. печка кондиционер ҳамаш кор мекунад. номерош падарка 0777. лук ҳам дорад. ҳозир як қафа мегиримаш. чухоло ҳамаш қоидави оз бо як ай пеша мегиримаш. чухоло ҳама тозан яон дридаги ҳамаш гирифтам. ба нақша чанд гуфт ирака? 138000 бо муомилаам дорам. номро якара мемонам занг бизанед қайтон муомилаи хубам мекунам. ҳам номро пеш дастай. номро якара оз ба мемонам ай пеш. Lexus RX 350 хай хитона мебинед бача. номро яка 93 447 09 09. Opel Sedan бардодарон хубинакта 95 сол объёми 1.6 қади 4 таванонуш навай. нархиш 40000 ай. бензини холӣ ай. ҳозир ҳама ҷоша камера мекунам тамошо кунед. амош нава. сасани хубша. коробкаш механикай 168000 пробег дора.
چه ماشین؟ Kafama girmiş. چند کی؟ ها؟ چی لازم؟ چی لازم؟ نه پیتو بخاطرش. YouTube'da. нархи чиладур номро карай пеш мемонам занг бизанед хаттон муомила мекунанд номрош 553 55 50 40 Opel Sedan барои шумо балонош қоидави